чӣ тавре медонем 28 январ дар бозии даври якашниҳоии ҷоми осиё 2023 оид ба футбол дастаи мунтахаби тоҷикистон тими амороти муттаҳидаи арабиро аз рӯи натиҷаи зарбаҳои 11 метра бо ҳисоби 5-3 мағлуб намуда ба даври якчорниҳоӣ баромад. I'm proud to go to this tournament to the next round. But boys, you remember I say every time 7 times Tajikistan. Tajikistan! Tajikistan! ёдрас мешавем ки санаи 22 январ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол мулоқот намуданд. зимни суҳбати самимӣ сарвари давлат президенти кумитаи миллии олимпии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба рушди футбол дар мамлакат, дастгирии давлатии соҳа, оммавигардонии футбол ва фаъолияти пурсамари федератсияи футболи тоҷикистон андешаронӣ намуданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷавононро ба ватандӯстию ватанпарварӣ ва ифтихори ватандорӣ ҳидоят намуданд. таъкид гардид ки ҷавонон ҳарчи бештар ба машқу тамрин машғул шаванд ва бо дастовардҳои арзанда парчами мамлакатро дар арсаи олам баланд бардоранд. таъмини рушди футбол дар тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон хусусан футболбозон дар маркази таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ қарор дорад. ҳамзамон президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ дастаи мунтахаби кишварро ки дар ҷоми осиё 2023 дар доҳа бо муваффақият баромад мекунад қадрдонӣ намуд. баъди баромадан аз гурӯҳ бо фармони рустами эмомалӣ ба тими миллии тоҷикистон $300,000 мукофот пулӣ ҷудо шуд. илова бар ин президенти федератсияи футболи тоҷикистон пас аз пирӯзии тими миллии тоҷикистон дар даври ҳаштякниҳоии ҷоми осиё 2023 бар тими амороти муттаҳидаи араб ва якачини тоҷикистон $150,000 дигар ҷудо намуд. дар сурати пирӯзӣ бар тими миллии урдун дар даври чорякниҳоии ҷоми осиё мунтахаби тоҷикистон $200,000 иловагӣ ба даст хоҳад овард. ҳамчунин дар сурати пирӯзиҳои минбаъда дар ҷоми осиё 2023 ба мунтахаби тоҷикистон мукофотҳои калон тақдим карда мешавад. қобили зикр аст ки мунтахаби тоҷикистон барои аввалин бор дар таърихи худ дар қисми ниҳоии ҷоми осиё ҳунарнамоӣ дорад ва бо роҳ ёфтан ба даври чорякниҳои мусобиқот аллакай дастоварди шоёнро дар таърихи варзиши кишвар сабт кард. бозӣ таърихӣ аст. аҷоиб тоҷикистон якум бор хеле бозӣ кард. беҳтарин тоҷикистон ба пеш گیره کردم گیره آدم می اومد دیگر راه نبود. یعنی بده لحظه های آخران بازی وقتی که ما گل زدیم بعد از ضربه های جریمه‌ای این مفلس یا انسانی که در دل ذره مثلا دستی ما رو دوست دارد خاموش شده نمیتونه. ҳамчунин аз ҷониби конфедератсияи футболи осиё низ тоҷикистонро дар ҳоли роҳ ёфтан ба даври нимниҳоии ҷоми осиё 2023 маблағи калони пулӣ интизор аст. беҳтарин бозингари мунтахаби мо ба ақидаи бисёре аз нафарон ин дарвозабон рустам ятимов аст. бидуни сейфҳои ӯ муваффақияти мунтахабамонро тасаввур кардан номумкин аст. аз рӯи эълонҳои расмӣ ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар назар аст ки президенти бошгоҳи футболи истиқлол шоҳрух саидзода низ ба дарвозабони тими мунтахаби тоҷикистон рустам ятимов барои ба таври арзанда ҳимоя намудани дарвозаи дастаи тоҷикистон тӯҳфаи арзишманд ва ҳавасмандӣ баён доштааст. дар ҳақиқат бозингарони тими миллии мо дар ин шабу рӯз арзандаи беҳтарин тӯҳфаҳо мебошанд. футболбозони майдонзеби тоҷик дар навбати хеш сабаби муваффақ шуданашонро дар суханҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгирии тамоми мухлисони футболи тоҷик мебинанд. дастгирии ҳар яки шуморо мо эҳсос мекунем ва дастгирии шумо ба мо қувва медиҳад. ташаккури зиёд ба мухлисоне ки моро дар давлати қатар ва дар тоҷикистон ё берун аз ватан дастгирӣ мекунанд. ба ҳар яки шумо аз номи футболбозони тими миллӣ ташаккури зиёд гуфта. Тоҷикистон болели за Таджикистан. Очень прекрасный матч был. Мы от души поздравляем команду сборной Таджикистана и дальнейшего успеха, чтобы мы с ними встретились в финале. Тоҷикистон ба пеш. суханҳое ки пешвои миллат гуфта буданд ман фикр мекунам то ҳозира дар асаби ҳамин бачаҳои мо ҷо буд ки ҳамин бозиро ғалаба карданд. тоҷикистон ба пеш ба сӯи қуллаҳои баланд.
мавриди тазаккур аст ки дар даври аввал дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол бо чин мусовӣ бозида, дар даври дуюм аз қатар бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд ва дар даври сеюм лубнонро бо ҳисоби 2-1 шикаст дода ба марҳилаи якашниҳоӣ ҷоми осиё 2023 баромад. Акнун баъд аз шикаст додани тими Амороти Муттаҳидаи Арабӣ дар марҳилаи якашниҳоӣ, дастаи мунтахаби тоҷикистон дар даври чорякниҳоӣ бо тими Урдун санаи 2 феврал бозӣ менамояд. То чӣ андоза тими рақиб пурқувват аст. бояд қайд намуд ки мунтахабҳои тоҷикистон ва урдун дар бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон 2026 дар як гурӯҳ вомехӯранд. дастаҳо аллакай санаи 16 ноябр дар шаҳри душанбе бо ҳам дидор анҷом дода буданд ки он бо ҳисоби мусовӣ 1-1 хотима ёфта буд. оё тими мунтахаби тоҷикистон қодир аст урдунро шикаст диҳаду ба таърихсозии худ идома бахшад? Александр Франк, собиқ футболбози тоҷик ва имрӯза мутахассиси футбол, иброз кардааст ки бо Амороти Муттаҳидаи Араб дар финали даври якашниҳоӣ хеле бозии арзанда доштем ва аз ин ҳам дастоварди калонро боз интизорем. мо таърихсозӣ мекунем ва орзу дорем ки ин афсонаи зебои футбол боз ҳам идома ёбад. дар вохӯрӣ бо тими Аморот мунтахаби мо нисбат ба вохӯрӣ бо тими Хитой ва Қатар тамоман дигар бозӣ кард. бозӣ нишон дод ки то чӣ андоза бачаҳо омодаанд ғалаба ба даст оваранд. ғолибияти мушкил бар тими Лубнон фикр мекунам кори худро анҷом дод, иброз кардаасту. ба ақидаи Франк, барои дастаи мунтахаби тоҷикистон дигар муҳим нест ки бо кадом даста рӯбарӯ мешавад. мо ҳамеша аз бозингарони худ ифтихор доштем. даста аз чизе ҳарос надорад. акнун навбати урдун аст. фикр мекунам урдунро ҳам шикаст медиҳему ба даври нимниҳоӣ мебароем, иброз намудааст ин мутахассиси футбол. албатта мушкил хоҳад буд. имконият фикр мекунам 50-50 аст. муҳим аз ҳама интизом ва бо як мақсад бозӣ намудан лозим аст. то он даме ки имконият ҳаст бояд талош намоем. дар ҳолати тими урдунро шикаст додан ба нимфинал роҳ меёбем. он ҷо бешубҳа ғолиб меоем. ин футбол аст ва бубинед чӣ қадар ҳангомаҳо дар ҷоми осиё рух доданд, қайд намудааст мутахассиси тоҷик Александр Франк. бозии тоҷикистону урдун санаи 2 феврал дар варзишгоҳи Аҳмад бин Алии Давҳа соати 16:30 бо вақти душанбе оғоз меёбад. ба тими миллии тоҷикистон барор хоҳонем.